тавре иттилоъ дода будем рӯзҳои 24-25 ноябри соли равон раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо сафари расмӣ дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия қарор доштанд. дар доираи сафари расмӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия муҳтарам Валентина Матвиенко, муовини якуми раиси Думаи давлатии Федератсияи Россия Александр Жуков, муовини раиси ҳукумати Федератсияи Россия, ҳамраиси комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Россия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ Алексей Авершук ва раиси шаҳри Москва Сергей Собянин мулоқот намуданд. гузориши ҳамкорони мо аз ҷараёни сафари расмии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе ба Федератсияи Россия. 24 ноябри соли 2020 раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо даъвати раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия муҳтарам Валентина Матвиенко бо нахустин сафари расмӣ ба шаҳри Москваи Федератсияи Россия ташриф оварданд. дар фурудгоҳи Внуково-2 шаҳри Москва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро муовини раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия Ильёс Умаханов ва дигар шахсони расмӣ самимона истиқбол гирифтанд. бегоҳии рӯзи 24 ноябри соли 2020 дар шаҳри Москва мулоқотҳои хосаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия муҳтарам Валентина Матвиенко ва вохӯрии ҳаятҳои расмии маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва шӯрои федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия дар доираи васеъ баргузор гардид. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ нахуст дар китоби меҳмонони фахрӣ имзо гузошта аз намоишгоҳи расмҳои таҷассумгари робитаҳои байниполаментии Тоҷикистону Россия дида намуданд. дар оғози мулоқот муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои даъват ҷиҳати анҷоми сафари расмӣ ба раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия Валентина Матвиенко миннатдории самимӣ изҳор карда муҳимияти баррасии масъалаҳои мубрами ҳамкории стратегии ду кишварро дар сатҳи роҳбарони мақомоти қонунгузор таъкид намуданд. бо қаноатмандӣ таъкид гардид ки муносибатҳои дӯстона ва ҳамкории стратегии Тоҷикистону Россия имрӯзҳо дар ҳама самтҳо муттасил рушд ёфта робитаҳои байниполаментӣ мунтазам ба сатҳи сифатан нав бароварда мешаванд. зимни музокирот як қатор масъалаҳои умда аз ҷумла ҷанбаи иқтисодии ҳамкориҳои дуҷониба ки яке аз муҳимтарин бахш ба ҳисоб рафта таваҷҷӯҳи доимии ҷонибҳоро тақозо менамоянд баррасӣ гардиданд. дар ин самт зарурати ҷонок намудани кори комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Россия оид ба ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ таъсиси корхонаҳои муштарак дар ҳудуди Тоҷикистон истифодаи имконияти минтақаҳои озоди иқтисодӣ ҷалби технологияи пешрафтаи россиягӣ ба бахшҳои мухталифи саноати Тоҷикистон ҷиҳати коргарди ашё ва содироти минбаъдаи маҳсулоти тайёр таҳияи нақшаи корӣ вобаста ба иҷрои саривақтӣ ва босифати тавофуқоти байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия дар ҳама самтҳо ҳосил шуда таъкид гардид. зимни мулоқоти дуҷониба бо пешниҳоди муҳтарам Рустами Эмомалӣ масъалаи марбут ба раванди муҳоҷирати меҳнатӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. зимнан зарурати аз ҷониби сохторҳои соҳавӣ идома додани корҳо оид ба ҳалли мушкилоти рӯзмарраи бахши мазкур аз ҷумла содагардонии тартиби ба қайд гузоштан ва гирифтани патент барои кор баррасӣ намудани имконияти авфи муҳоҷирати такрорӣ нисбат ба шаҳрвандони Тоҷикистон ва барқарор кардани хатсайрҳои ҳавоии мунтазам байни ду давлат таъкид гардид. бо таваҷҷӯҳ ба вазъи минтақа ҷонибҳо ҳалли масъалаҳои ҳамкориҳои самаранокро дар бахши амният инчунин амалисозии созишномаҳоро оид ба ҳамкории ҳарбӣ ва ҳарбӣ техникӣ афзалиятнок шумориданд. ҳамзамон ба ҳамкориҳои самти фарҳангию башардӯстӣ аз ҷумла соҳаи маориф таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. қобили зикр аст ки алҳол дар муассисаҳои таҳсилоти олии Федератсияи Россия қариб 25 000 шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мегиранд. зимни мулоқоти ҳамтоён масъалаи ҷиҳати идома додани таҳсил ба Федератсияи Россия бозгаштани донишҷӯёни тоҷикӣ бинобар маҳдудиятҳои марбут ба бемории сироятии COVID-19 барои идомаи машғулиятҳо ҳозир шуда натавонистанд баррасӣ карда шуд. ҷонибҳо ҳавасмандии худро барои тақвияти ҷараёни амалигардонии лоиҳаҳои дуҷониба дар соҳаи маориф аз ҷумла созишнома оид ба бунёди 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии забони таҳсилоташ русӣ дар шаҳрҳои Тоҷикистон иброз намуданд. аз рӯи натиҷаи мулоқотҳо ҷонибҳо назари некбинонаи хешро аз дурнамои ҳамкории стратегии ду кишвар таъкид карданд ва изҳори умед намуданд ки боздиди раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз Федератсияи Россия ба муносибатҳои бисёрсоҳаи миёни Тоҷикистону Россия нерӯи тоза бахшида дар навбати худ масъалаҳои ба миёнгузоштаи ҷониби тоҷикистонӣ мавриди таваҷҷӯҳи дахлдори шӯрои Федератсия қарор хоҳанд гирифт. ҳамчунин раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо арзи адаб раиси шӯрои Федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия
муҳтарам Валентина Матвиенкоро барои анҷоми сафари расмӣ ба Тоҷикистон даъват намуданд. дар доираи сафари расмӣ ба шаҳри Москва рӯзи 25 ноябр раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо муовини якуми раиси Думаи давлатии Федератсияи Россия Александр Жуков мулоқот анҷом доданд. дар ҷараёни вохӯрӣ масъалаҳои марбут ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Россия бахусус дар самти робитаҳои байниполаментӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. иштирокчиёни музокирот натиҷаҳои сафари расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россияро моҳи апрели соли 2019 ки дар ҷараёни он як силсила санадҳои ҳамкорӣ ба имзо расида буд баланд арзёбӣ карданд. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба масъалаи ҳамкориҳои гуманитарӣ ва иҷтимоии дуҷониба дахл намуда таваҷҷӯҳи ҷониби Россияро ба масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ки яке аз мавзӯъҳои мубрами равобити дуҷониба маҳсуб меёбад ҷалб намуд. бо пешниҳоди муҳтарам Рустами Эмомалӣ Думаи давлатӣ масъалаи то 700 нафар расонидани шумораи квотаи донишҷӯёни тоҷик ба маблағгузории онро аз буҷети соли 2021 Федератсияи Россия дастгирӣ ва ҷонибдорӣ кард. дар ин робита таъкид гардид ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки шуруъ аз моҳи марти соли равон дар қаламрави Федератсияи Россия қонунӣ буду бош доранд ва бинобар маҳдудиятҳои беҳдоштӣ ва эпидемиологӣ дар он кишвар дармондаанд ҳуқуқ доранд то 15 декабри соли 2020 ба мақомоти дахлдори Россия муроҷиат намоянд ва иқомати худро ройгон бо қонунӣ гардонидани ҳуҷҷатҳои ба қайдгирӣ ва патент ба муҳлати зарурӣ тамдид кунанд. Думаи давлатӣ ҳамчунин пешниҳодҳоро дар бораи бонафақа таъмин кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо патент ва дигар санадҳои зарурӣ дар ҳудуди Федератсияи Россия кор мекунанд қобили қабул ва дастгирӣ маънидод кард. бо пешниҳоди муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни мулоқот масъалаи ба Федератсияи Россия ҳарчи зудтар бозгаштани донишҷӯёни тоҷик ҷиҳати идома додани таҳсил ки бинобар маҳдудияти марбут ба бемории сироятии COVID-19 барои идомаи машғулиятҳо сари вақт ҳозир шуда натавонистанд баррасӣ гардид ва дар ин робита барқарор кардани хатсайрҳои ҳавоии мунтазам байни ду давлат махсусан таъкид карда шуд. ҷонибҳо изҳори боварӣ намуданд ки ояндаи наздик бо ба эътидол омадани вазъи эпидемиявӣ вобаста ба паҳншавии бемории сироятии COVID-19 маҳдудият аз байн бардошта шуда парвозҳои байналмилалӣ байни шаҳрҳои Тоҷикистон ва шаҳрҳои Россия барқарор карда мешавад. дар ҳошияи сафар ба шаҳри Москва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ҳайати ҳамроҳонашон ҳамчун рамзи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ дар пояи оромгоҳи сарбози номаълум гулчанбар гузошта бо лаҳзаи хомӯшӣ хотираи қурбониёни ҷангро пос доштанд. дар ин маросим раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро муовини раиси шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия Илёс Умаханов ҳамроҳӣ карданд. рӯзи 25 ноябр дар толори шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия ҷаласаи комиссия оид ба ҳамкорӣ байни Маҷлиси Миллӣ ва шӯрои Федератсия бо иштироки роҳбарони ҳарду ҷониб доир гардид. дар оғози кори комиссия раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Россия аз ҷумла робитаҳои байнипарламентиро нек арзёбӣ намуда нақши дипломатияи парламентиро яке аз унсурҳои калидӣ дар таъмиқи ҳамаҷонибаи ҳамкориҳои мутақобила маънидод карданд. тавре таъкид гардид имрӯз муносибатҳои байни Тоҷикистону Россия рӯ ба рушд буда мулоқоти имрӯза шаҳодати барҷастаи он ба шумор меравад. бо кӯшиши тарафайн ҳамкориҳои дуҷониба дар ҳама бахшҳо ва пеш аз ҳама соҳаҳои тиҷорати, иқтисодӣ, фарҳангӣ, гуманитарӣ ва амниятӣ ба сатҳи сифатан нав бароварда шуд. тавсия ва таъмиқи муносибатҳои анъанавии дӯстона ва ҳамкориҳои мутақобилан судманди Тоҷикистону Россия на танҳо ифодаи иродаи роҳбарияти олии сиёсии ду давлат инчунин саҳми парламентҳои ду кишвар ба шумор меравад. дар ин самт нақши муҳими фаъолияти пурсамари комиссия оид ба ҳамкорӣ байни Маҷлиси Миллӣ ва шӯрои Федератсияро таъкид намуданд ба маврид аст. муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ин робита зикр намуданд ки ҳамкориҳои байни Маҷлиси Миллӣ ва шӯрои Федератсия барои густариши минбаъда дорои иқтидорҳои калон мебошад ва амалисозии онҳо вазифаи асосии комиссияи муштарак маҳсуб меёбад ки он масъалаҳои зерин аз ҷумла таҳкими робитаҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва илми техникӣ, ҷоно кардани ҳамкориҳои соҳибкорони ду давлат, ҳамоҳангсозии қонунгузориҳои миллӣ дар соҳаи савдои берунӣ, фаъолияти гумрукӣ, андоз ва бонкӣ, стандартизатсияи маҳсулот ва хизматрасонӣ, беҳтарсозии муносибатҳо дар соҳаи муҳоҷирати меҳнатӣ, таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳо дар бахшҳои маориф, илм ва дигар соҳаҳоро фаро мегирад. иштирокдорони маҷлис ба комиссия оид ба ҳамкорӣ байни Маҷлиси Миллӣ ва шӯрои Федератсия дар роҳи таҳкими муносибатҳои гуногунпаҳлӯи байни ду кишвар барору комёбӣ орзу намуданд. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо фаъолияти шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия шинос шуда аз толори маҷлисгоҳи шӯрои Федератсия ва студияи телевизионии он ки ҷаласаҳои шӯро бевосита пахш мешаванд боздид ба амал оварданд.
дар бинои ҳукумати федератсияи россия раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо муовини раиси ҳукумати федератсияи россия ҳамраиси комиссияи байниҳукуматии тоҷикистону россия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ алексей аверчук мулоқот намуданд. дар вохӯрии комиссияи байниҳукуматии тоҷикистону россия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ ҳамчун механизми муҳими амалисозии муносибатҳои дуҷониба арзёбӣ гардид. муҳтарам рустами эмомалӣ ёдовар шуданд ки асосҳои қарордодиву ҳуқуқии тарафайнро наздики 300 созишномаҳои байнидавлативу байнисоҳавӣ ташкил медиҳанд ки иҷрои бо сифати онҳо беҳбудии ҷиддиро тақозо мекунад. дар ин робита ба ҳамкориҳои тиҷоратии иқтисодӣ ки самти афзалиятноки муносибатҳои дуҷонибаро ифода мекунад таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. таъкид гардид ки дар 8 моҳи соли ҷорӣ гардиши мол байни ду кишвар $720 миллион амрикоиро ташкил дод. вобаста ба саноати кунунии иқтисоди кишвар ки афзалияти стратегӣ эълон шудааст, таъсиси корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ аз ҷумла дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ қобили қабул арзёбӣ гардид. ҷонибҳо манфиатдории худро дар рушди ҳамкориҳо дар соҳаҳои саноати истихроҷ ва коркарди маъданҳои кӯҳӣ, сӯзишворӣ энергетикӣ, комплекси аграрӣ, ҳамчунин саноати сабук ва хӯрокворӣ иброз доштанд. ба он раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва раиси шаҳри москва сергей собянин имзо гузоштанд. барнома бо мақсади тавсеяи робитаҳо дар мусоидат ба рушди иқтисодии шаҳрҳои душанбе ва москва равона гардида, самтҳои афзалиятноки идомаи ҳамкорӣ, бахшҳои тиҷорату иқтисод, инфраструктураи роҳу нақлиёт, шаҳрсозӣ, ободонии ҳудуди шаҳр, соҳибкорӣ, савдо ва хизматрасонӣ, телекоммуникатсия ва технологияҳои иттилоотӣ, саноат ва инноватсия, маориф ва илм, тандурустӣ, сиёсати ҷавонон ва варзишро фаро мегирад. дар ҷараёни сафари расмии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба федератсияи россия дар самти рушду тавсеяи ҳамкориҳои дуҷониба, хусусан дар бахши муҳоҷирати меҳнатӣ ва ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо, дарёфти имтиёзи бештар дар масъалаи квотаи таҳсил барои шаҳрвандони тоҷикистон, ташкилу ба роҳ мондани парвозҳои мунтазам дар хатсайрҳои ҳавоии байни тоҷикистону россия ва ҳар чӣ зудтар таъмин намудани бозгашти донишҷӯёни тоҷик ба федератсияи россия барои идомаи таҳсил, инчунин афзоиш додани ҳаҷми содироти маҳсулоти хушсифати кишоварзии тоҷикистон ба федератсияи россия дар маҷмӯъ мувофиқаҳои зиёд ба даст омаданд ки дар оянда ба боз ҳам беҳтар гардидани равобити дуҷонибаи байнидавлатии тоҷикистону россия мусоидат менамоянд. бо ҳамин нахустин сафари расмии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба федератсияи россия бо натиҷаҳои назаррас ва бозкушоии саҳифаҳои наву эътимодбахш дар муносибатҳои дӯстонаи дуҷониба ва шарикии стратегии тоҷикистону россия ба анҷом расид. бегоҳии 25 ноябр раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба ватан баргаштанд.